ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хоҳаракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон. Ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. Вай рӯза видеои худмона сар мекунем ай тарзи тайёр кардани мороженои зебо ва болаззат дар шароити хона. то охири видео ҳамроҳи мо бошен. лайк, подписатсия, комментарияро фаромӯш накунед. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад дар рӯи экран менависам. боз як бори дигар такрор мекунам. маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад: вафли, сливки шеф-дукат, сгущёнка, ванилин, киви, мандарин дар кор мешавад. шумо агар дигар меваро дӯст медоред, метавонед ки дигар намуди мева монед. Метавонед ки дар даруни анами крем меватона бисёр реза кунед. андозаи малина, клубник, киви, мандарин, ҳамаи амеро реза кардаам андозен, агар ба мазза мешавад. ман барои реза карданаш хушрӯ биёя гуфта бисёр наандохтам дар даруни ҳамин сливки мо. даҷа хай сливки мо нагирифтам, ҳамаша нагирифтам духтаро. айним зиёдтарша гирифтам, айним камтарша мондум истодак. бо ягон рӯз ягон чизаки дига тайёр мекунам. сгущёнкарам диден майдаҳак будак. ман ҳамроҳ бо камтарша наандохтам, барое ки ширини бад мешид. хай ванилина андохтам ҳамаша. анам хел хай миксер мекунем ки сахтак шавад. баъдан қолаб дошта бошен, да қолаб кунен духтаро. ман хай қолаби чоркунҷа надоштам. ман мехостам ки кулула бигирам ами вафлиёра. наёфтам ай супермаркетҳои пеши хона наёфтам. барои ҳамин ами чоркунҷаша гирифтам. баъд ами як контейнерам размери ҳамин буда. дар ҳамин контейнер кардам, то ки амо кремаш наброяд. инам бо пакет мондум барои осон гирифтан. ай даруни контейнер осон гирифта бутонам гуфта пакет кашидам. агар қолаб дошта бошед, қолаб қатӣ кунед. бо қолаб қатӣ хушрӯтар мебиёяд. инам хелхай сливкиро мондум дар байнаш. чӣ хеле ки гуфтам, агар шумо ҳамин мева ҳамроҳ кунед, бо ба маззаи бад мешавад. ман гуфтам яке вақти бридан дар ғам мета, барои ҳамин наандохтам ман. баъд шахсоне ки шеф-дукат крема нағз намебинед, дар шумо тавсия наметиҳам. барое ки фарзандои ман хай ҳамин крем маъқулашона дар пирожниҳо мекунам, дар торт мекунам. хушрӯ мехӯрам, барои ҳамин ба ҳамин тайёр кардам. шахсое ҳастанд ки ҳамин крема дӯст намедоранд. ана вода тавсия наметиҳам духтаро. инам хелхай хушрӯак ҳавор кардаму слои дигари вафлиро мемонам. ин вафлиам дар ҳамаи ҳамин магазинҳо, супермаркетҳо фурӯхта мешавад. вале мумкин савол бошавад ки ира якҷо гирифтем, гуфтам хе мумкин савол бошавад. аз супермаркет гирифтам, 16 сомон буда. 7 қабат дошта. мада 2 донаш дар кор шид. 5 таи дигааш ҳоли истода. хай бо ягон чиз дига тайёр мекунам ҳоли. яки бо ягон рӯзи дига бо ягон рецепти дига кати мороженое тайёр мекунам. барое ки ин мороженое дар ҳама маъқул намешавад. кадоме ки гуфтам ку креми шеф-дуката нағз намебинад, дар у одамо маъқул намешавад. барои ҳамин ҳоли бо ягон рецептҳои нағзи дига кати барои шумо мороженое тайёр мекунам. ина даҷа хай зиёдтӣ кард креми мо. як чанқаша дар даруни вафли мондум ва я дар морозилка мондум. даҷа бошад дар стаканчико мекунам. як кусок мандарин, як кусок киви ай ҳама так мемонам дар стаканчико. баъдан крем мекунам. бо баъди крем кардам. боз шумо дар рафти видео мебинед. инам хел крем мекунам, то ин ки ози меваро мемонам ҳамун крем биқапа. дар гирдои ҳамин стаканчик мемонам. вақте ки мо ай стаканчик мерорем, ҳам хел видш ҳам хушрӯ мешавад. дӯстони беҳтарини ман, даҷа мехоҳам ки шуморо қатъи апаҷон мо шинос кунам ки апаҷони мо дар ширкати Atomic кор мекунанд.
ва мехоҳанд ки бепул кор кардан дар ширкати Атомиро дар занҳои мо омӯзонанд. Ширкати Атомӣ маҳсулотҳои беҳтарин дорад. Маҳсулотҳои ширкати Атомӣ кадоме ки истифода кардагӣ ҳамон нафар медонанд. Касоне ки мехоҳед дар ширкати Атомӣ кор кунед ё ин ки маҳсулотҳош лозим мешавад шумода, анами апаҷони мо муроҷиат кунед. Апаҷони мо хушрӯ карда, нозук карда ҳам корро мефаҳмонанд, ҳам оиди маҳсулотҳо савол дошта бошед, саволҳои шуморо ҷавоб медиҳанд. Кадом маҳсулот чӣ хел фоида дорад, ҳамаи ира и апаҷони мо медонанд, аллакай омӯхтагӣ ҳастанд, мехоҳанд ки шуморо омӯзонанд. Баъдан аллакай дар Қирғизистон кушода шид, дигар мо ай Россия бор заказ намекунем, ай Қирғизистон мебиёяд, барои ҳамин даррав мебиёяд, мода мерасад. Духтаро нависен, ҳамин апаҷони мода нависен, бо нозук карда дар шумо мефаҳмонанд, ба наздикӣ дар Тоҷикистонам кушода мешавад. Барои ҳамин дер намонед, апаҷони мода занг занед, регистратсия шавед. Кора ҳамаша ҳамин апаҷони мо мефаҳмонанд шумода. Чӣ хеле ки дар навор мебинед духтаро, айрӯи мева бо хел крем кардам. Боз мева мемонад гирди ҳамин стаканчикода. Вале вақте тайёр шид, нигаҳ кунед, чӣ хеле як намуди зебо гирифтагии худаш дар. Мева кати фикр мекунам ки бамаззатар мешавад. дӯстони беҳтарини ман, дар инҷа мехоҳам ки миннатдории худам ба ҳамаи шумо бирасонам барои дастгириҳо, барои лайку комментария, барои подписатсия. меҳмоное ки нав ба канал омаден, хуш омаден. Подписатсияро фаромӯш накунед. Агар видеои мо дар шумо маъқул шида бошад, маҷбурӣ нест. кадомеда ки видео маъқул шид, метавонед подписатсия кунед, то ин ки видеои моро ай даст надиҳед. дар канали мо ягон видеоҳои нодаркорӣ нест, ягон видеоҳои бетарбиягӣ нест. метавонед ки подписатсия кунед. Ба дили пур боварӣ дорам ки пушаймон намешавед. Апаву хоҳаракҳои ширини ман, шумо бисёр дар комментариҳо Руқияҷонро пурсидем ки апаҷон дигар шуморо ёрдам намекунад, видео намекунед ша гуфта. Ёрдам мекунаю, дигар видео накарда будам ша. Баъд шумо пурсиден, барои шумо ҳозир якта мороженеро тайёр кардагӣ, видео кардагим ша. баъзи вақте ки ман ҳамин видеоро озвучка кардастам, шавайда. баъд омад ки озвучка кардастам, гуфт ки вақти очирати морожене тайёркунии худам шуд, худам файрод кунед, худам озвучка мекунам, гуфт. манам майлиш гуфтам. иқа ман озвучка кардам. то хӯрдам, гуфтам Руқияҷон, ина ҷои ту омад, мекунӣ ки? нигоҳ мекунам, хобуш бурда. ҳоли саҳар мехеза, бо мега ки мара ту бедор накардӣ ки ман апаҷонамда озвучка кунам. Ина иҷада боша Руқияҷон тайёр кардаста. Хай дастҳои Руқияҷонро мешиносед. як бор як видеоа кушта Руқияҷон гуфта гап задагиам. баъд я апа мешаванд, хоҳар мешаванд, намедонам. нависиянд ки чӣ назебида ки Руқияҷон гуфтӣ одам духтара Руқияхон мега ё бача бошад баъд ҷон мега. баъд ман хай нависем ки мо бачаву духтар фарқ надорад. айрӯи дӯстдорӣ, айрӯи хай меҳрубонӣ ҷон мегӯем, ҳам бачаро, ҳам духтара. ҳаминро мехостум ки апаҷону хоҳарҷонои ман ку бинависен, шумо чӣ мегӯед. шояд ман хато кардам, шояд ӯҳо хато карданд, намедонам. вақте ман ҷавоб додам, ваёра қаҳршон кард ки мақсад туам хел ҷавоб додӣ гуфта. барои ҳамин фикрҳои худтонро дар комментария нависед, шумо чӣ мегӯед. ай дӯстдорӣ, мисол духтар боша хон мегӯед, бача боша ҷон мегӯед. намедонам, хай мумкин ягон лафзҳои дигар даам хел бошад, лекин мо дар хеле духтару бача фарқ надорад, ҷон мегӯем. ман ҳамин комментариҳоам ҷавоб медиҳам. хоҳарҷон, апаҷон гуфта ҷавоб медиҳам. хай дигароро намедонам. дар инҷа ина мороженеҳои мо тайёр шуда. нигаҳ кунед, чӣ хеле як намуди зебо гирифт. ҳатман тайёр кунед. кадоме ки крем ай шеф Дуката дӯст медорад, ҳатман ин мороженеро маъқул мешавад ша. бачаҳом хушрӯ хӯрданд. маъқул шуда кушонам.
Надежда хай бридестем ша. Нигах кунед чӣ хушрӯ. Ях нестай духтаро. Чие? Сахт шидаге тамом. Ях кадаги нест. نه دخترها دیجا مروژنی های ما تیار شد. 2 نمود مروژنی کردم. نگاه کنین چه خوشروه. دیجا بوشه خونه تقوی شوم رفتگی بودم. یکی دیدم هم که درختی کلون زردالو خوشرویه که حواسم کرد با یک زردالو چیندم. تقوی شوم خچانه بودن. زن شوم بودن. یک شوخی کردم قطعی هم بود. اینا دخترها بینین غروره. ایشه قبه غورا دیزده تقاشیم نیسته قطعی زنشم مردم بیا کدام غورا را دوست میداره غورا میدزه. این غورا چینی نیست. این غورا دیده رفتی دخترها دوجا کمتر شوخی کردگیم با سریوز قبول نکنین. یک شوخی کردیم خندیدیم که اگر تقوی می بودن اگر چی میکشتن مناقتی غورا دزیم اون گفته شوخی کرده که غورا چیندیم. نه دیجا خیلی خوردیم غورا را بوی قشنگ گرفتیم و بعدیم هم غورای با مزه. خیر دخترها تا ویدیوی آینده خدا نگهدار.